ассалому алайкум тамошобинони азиз. имрӯз дар видео оиди чихай хароб шидан ки тӯли 3 рӯзае ки да диета шудагием. мақсад да 2 ҳафта 7,5 кило партуфтан профессиональный диетолог харидагием ва випша харидагием. фақат қати худам кор мекунам. агар шумо хоҳен тамошобинони азизи ман ҳама рӯза он чизое ки ман истеъмол мекунам барои хароб шуданам баҳри шумо инам хай видео кадам мемонам. ай тарафи шумо фақат дастгирӣ, подписаться ва лайк ва комментария. обязательно комментария барои пешравии канали мо. боз як бори дига гуфтам мебарам апа охаро меҳрубон аз страничкаи ютуб, инстаграм ягон саҳифаҳои интернетӣ ман пул кор намекунам. чиста барои пешравии бизнеси фаберлика ман ҳамин сайтома истифода мебарам ва барои аудиторияи занҳои азизу меҳрубонам ки бениҳоят дӯстшон медорам. давоми қиссамона камтарак нақл мекунам ва дар охир бо шашлики фарширам кардагим. барои кадомитон ки основной рецепт дар кор бошад дар комментария бинависен. видеои ояндада рецептша подробности шашлики фаршира гуфтам мемонам. вот апа охаре меҳрубон, аввалш миннатдорам аз ҳамаи шумо. лекин ҳам падару ҳам модар шудан барои фарзанд бениҳоят қинай. дар ҳамун давраҳое ки ман нав ҷудошудагӣ будам беҳад сахт буд. айса одам беҳад нозик мешавад. вақте ки одам бебахт мешавад дилаш мешкана. алҳамдулиллаҳози шавҳар дорам, зиндагӣ обод дорам, лекин дар ҳамун вақтҳое ки ман азоб кашидам одаме ки бебахт мешавад, ҷудо мешавад, дилаш бениҳоят нозук мешавад ва аз ҳама ҷои нозукии зан фарзандай. барои фарзанд чӣ корое ки намекунем. хулоси гап ин мактаб туғрӣ кардам, гудакора и садик туғрӣ кардам, хонаву дар гирифтам, ҳамаша туғрӣ кардам ва ҳама вақт орзуи ман ҳамин буд ки ман мошин прямо ай салона худаш бигирам ки соҳиби ҳамон мошин ман бошам. ин орзуи деринаи ман буд. якум мошине ки ман гирифтагим ай пули фаберлик ин Ford Fuchs буд номи мошин. 300,000 рубл. мошини 2006 сол буд. просто барои ёд гирифтам, барои ки тез мошин на одам ёд намегира. баъди ки водительский правара ман гирифтам. да чанд ҷо ман мошина бигем задагием да. дуюм бора ман мошини Kia гирифтам. соли 2013 буд ё соли 2022 буд, хато накунам. 2 сол ба вай гаштам. урам да чанд ҷо бигем ки пачақам кадагим, чӣ коре кадаги нестам. вақте ки 2,5 сол профессиональный мошин ҳай каданам ёд гирифтам. тӯли 1 сол парковкакунира ёд гирифтам. наконец-то рӯзаш фаро расид. ровно 1 сол пеш моҳи август буд ман ай салон дар 4,5 миллион мошини нави хидна гирифтам. картинкаҳои зебою видеоҳои зебое ки шумо мебинед пашти ҳар яктаи ғам, азоб, меҳнат, шабои бехобии ман, почҳои кафидагӣ ман, дастҳои аввола кардагӣ ман бо телефон кор карданай.